ассалому алайкум. ассалому алайкум. ва алайкум ассалом. қабр кофтан лозим аст. қабр бачаҳо ҳозир. Малаш мегуфтед кадом қабрро бояд кофт? аз тарафи чапи қабристон кофтан лозим аст. ҳа, он тарафи қабристон. бале, малаш ҷояшро нишон медодед, агоҳ тайёр мекунем, мешавад? мешавад. Кани рафтем, нишон диҳед? ҳей лабай, чо карда истодай? қабрро нишон медодед, ман қайд мекардам. оҳо, ин ҳолататро бин, либосатро авҳолашро бин, лой аст. мошинро дабдала мекунӣ. он тараф истодаест, ман худам бо мошин меравам. узр, майлаш, хуб. ин мошине ки? Малибуме? аз они ман. аз шумо? хоҳед агар бурда меорам, мошинатонро якҷо мегузоштед, бародар, хубтар мешуд. не, шумо равед, ман аз пасатон меоям. хуб, кадом қабрро кӯбем? як савол дорам. майлаш бигӯед. аслан шумо кистед? гуркоб? имрӯз гуркоб, пагоҳ робар, фардо шояд маид. аслан касбам роҳбарист, аммо гоҳ-гоҳ ният карда ба гуркобҳо ёрӣ мерасонам. ба ин ҷо на барои кофтани қабр, балки барои шикастани ғурур меоям. моли дунё, мошин, мансаб ҳамааш гузаранда аст. як рӯз на як рӯз ҳамаи мо бо як тамғаи мошин ба ин ҷо меоем. бо чизамон ки дорем фахр мекунем. ҳамин тавр не? дуруст. хоҳед ҳамроҳ шавед. либоси кӯҳна аст. якҷоя ғурура моро мешиканем.